салом алейкум дӯстони гиромӣ. Дар навори омӯзиши имрӯза мо бо шумо тарзи ҷойгир кардани видеоро, нашр кардани видеоро дар сомонаи Facebook ёд мегирем ва пеш аз ҳама пас аз он ҷой додани видеоро дар сомонаи худ, яъне дар ин маврид сомонаи Facebook, яъне шабакаи иҷтимоии Facebook ба ҳайси видеохостинг ба мо хизмат мекунад ва метавонад дар баъзе ҳолатҳо ба ҷои YouTube низ истифода бурда шавад. инак мегузарем ба Facebook ва ба ягон саҳифаи худ, ё ин ки новобаста аз аккаунти худ шумо метавонед ба воситаи пахш кардани тумаши поделитис фото или видео наворе ки пешакӣ шумо омода кардаги ҳастед, бояд омода карда бошед, онро интихоб мекунед ва то он даме ки видеои шумо ба Facebook ҷойгир карда бешавад, шумо метавонед номи онро гузоред, каме маълумоти иловагӣ, тавсироти худро нависед, онро дар қисми боло мерасед ва дар майдончаи название номи видеои худро мегузоред. Теги дар ин ҷо тег бо он фарқ мекунад ки назар ба дигар захираҳо, масалан YouTube, тегҳо яъне калимаҳои калидӣ аллакай дар дохили системаи Facebook мавҷуд ҳастанд ва танҳо бояд яке аз онҳоро интихоб кунед. барои интихоб кардани як ба мавзӯи шумо наздиктар ҳамон мазмуни муҳтавои видеои худро, навори худро дар ин ҷо нависед ва аз калимаи баромада якеашро интихоб кунед. ба воситаи добавить миниатюру выбрать из видео шумо акси аввалине ки хонандагон, бинандагони шумо мебинанд, онро интихоб мекунед ва онро нашр мекунед. пас аз он ки видео шумо барои нашр омода аст, тумаши опубликоватро пахш кунед. ҳамин тариқ видео шумо нашр гашт дар Facebook ва каме бояд интизор шавем ки он ба тамошо кардан омода гардад, яъне системаи дохилии Facebook онро дар якчанд формат, дар якчанд андоза барои тамошобинон омода мекунад. яъне танҳо мо бояд интизор шавем ки тамошо кардан шавад. ин албатта каме вақтро мегирад, аммо ба ҳар ҳол мо бояд мунтазир бошем то ки хонандагонимон новобаста аз суръати интернетшон онро тавонанд тамошо кунанд. яъне системаи дохили Facebook онро вобаста ба суръат дар ҳамон сифате нишон медиҳад ки суръати интернетии тамошобин имконияти тамошо кардани онро дошта бошад. инак видеои мо омода шуд, яъне барои онро дар сомона ҷойгир кардан меню ва ставитро интихоб кунед. меню дар шакли 3 нуқта дар қисми болои рости видео намудор мегардад. вақте ки дар равзанаи нав кушода мешавад, коди пешниҳодгаштаро нусхабардорӣ карда дар сомонаи худ ҷой додан лозим аст. ҳангоме ки кодро дар сомона ҷой додем, мебинем ки он чӣ гуна намуди зоҳирӣ дорад. яъне ман онро дар зери видеое ки аз YouTube мондам то ин ки шумо фарқияти онро бинед. ин буд навори омӯзиши кӯтоҳи имрӯзаи мо. ташаккур барои диққат. то наворҳои оянда.